саломи гарму ҷӯшони хидмат мерасонам ба кулли бинандагони канали Ройгон Авиа. Шуморо хушомадед мегӯм ва бародари азиз ногуфта намонам ки аз кулли муҳоҷирое ки дар Федератсияи Россия қарор доранд аз шумо хоҳиш мекунем ки яъне бениҳоят актёрҳо зиёд шидаган ва фирифтаи ихе актёрҳо нашавен, эҳтиёт бошен ва ногуфта намонам имрӯз бениҳоят маълумотҳои хуб шумо дастрас мекунед аз канали Ройгон Авиа. То охирша видеоро тамошо кунед, падилитсия кунед, классҳои худтонро дариқ надорем, подписатсия кунед, то ки аз видеоҳои оянда хабардор бошед. Погнали. Ба кадом масъалаҳо шумо метавонед муроҷиат кунед ба канали Ройгон Авиа? Бо диққат видеоро то охирша тамошо кунед ва хулосаи худтонро дар комментария нависед. Масъалаи аввал, вазъият дар аэропортҳо. Аэропорт Домодедово. Летим в Кыргызстан. Билет покупали у Ройгон Авиа. Прошли регистрацию и пограничный контроль вроде нормально, без никаких особенных проверок. Все хорошо. Спасибо Ройгон Авиа за билет. Желаю вам удачи и успеха. Масъалаи дуюм, нафароида ки билети самолёт дар кор мешава, хушхабар. Бародари азиз, силка телеграма ман дар комментария закрепит мекунам. Шумо медроен подписатсия мекунед дар телеграм ва хитон яъне ҳамон рӯзи дилхоҳи хитона метавонед нархоша бибинед. Яъне расписани нархои билета метавонед бибинед ва хитон вибрат кунед ва нафарое ки ай уҳдаи навистани билет мебуроед хитон метавонед ки нависен. Эҳтиёт бошед. Ҳама намуди компанияҳо ҳастанд ва ба тамоми гӯшаву канори дунё шумо метавонед ки билетҳои худтонро нависен. Эҳтиёт бошед, эҳтиёткорона яъне билетотонро нависен ба нархи дастрас. Ва нафарое ки ай уҳдаи навистани билет намебуроед, шумо метавонед муроҷиат кунед ва мо ба нархи дастрас билетҳои шуморо нависта равон мекунем. Масъалаи сеюм, нафароида ки билети автобус дар кор мешава, аз Тоҷикистон ба Федератсияи Россия, аз Федератсияи Россия ба Тоҷикистон боша, ё ин ки дар дохили Федератсияи Россия, яъне аз шаҳри Москва ба дигар шаҳрҳо шумо дар билети автобус дар кор мешава метавонед муроҷиат кунед озод, ё ин ки билети поезд дар кор мешава аз шаҳри Москва ба дигар шаҳрҳои Федератсияи Россия метавонед муроҷиат кунед, билетотонро нависта метем. Айни ҳол рейсҳои автобус прямой рейс нест аз Федератсияи Россия, яъне аз шаҳри Москва ба Тоҷикистон, ё ин ки аз Тоҷикистон ба Москва прямой рейсон нест, фақат через пересадка. Масъалаи чорум, нафароида ки страховкаи мошин дар кор мешава, яъне ОСАГО, шумо мехоҳед мошинои худтонро страховка кунед дар Федератсияи Россия, шумо метавонед ба канали Ройгон Авиа муроҷиат кунед. Ба нархи дастрас страховкаҳои шуморо менависем ва тариқи электроник равон мекунем. Масъалаи панҷум, автозапчаст, нафароида ки запчасти мошин дар кор мешава, яъне мошини сабукрав запчаст мекунед, яъне шумо метавонед ба канали Ройгон Авиа муроҷиат кунед. Запчастҳои шуморо дарҳол пайдо мекунем ва ба шаҳри дилхоҳи шумо ба нархи дастрас равон мекунем. Масъалаи шашум, нафароe ки дар Федератсияи Россия дар шаҳри Москва, Московская област мошинои худтонро мехоҳед дар учёт бимонед дар гаи ёки ба қайд бигзоред, шумо метавонед ба канали Ройгон Авиа муроҷиат кунед. Чӣ гуна ҳуҷҷатҳо лозима мо гап мезанем ва ба нархи дастрас мошини шуморо яъне ба қайд мегузорем. Масъалаи ҳафтум, нафароe ки яъне дар шаҳри Москва шумо меҳмон дорем ва мехоҳем меҳмонҳои шумо дар ҷои тозаву озода яъне шабшона саҳар кунанд, метавонем муроҷиат кунем ба канали Ройгон Авиа. Мода ҳастаи сутични комнатаҳо ва инчунин квартираҳо, студия. Яъне шумо метавонед ба нархи дастрас снимат кунед ва меҳмони шумо истироҳат кунанд. Масъалаи ҳаштум, нафароe ки паспорти сирх дорен ва прописка надорен, шумо метавонед ба канали Ройгон Авиа муроҷиат кунед. Московская област, яъне шуморо дар қайд мегузорем, прописка мекунем аз 1 сол то 5 сола. Масъалаи нуҳум, нафароe ки мехоҳед загранпаспортҳои худтонро яъне обшая баъза қати проверка кунед, вездаи шумо кушода, маҳкама, штраф дорен, уголовни дела дорен, яъне обшая баъза қати мехоҳем проверка кунед, шумо метавонед ба канали Ройгон Авиа муроҷиат кунед, ба нархи дастрас проверка мекунем ва отчётош 4 шабона рӯзда тайёр мешава, ба шумо равон мекунем. Масъалаи даҳум, масъалаи охир, яъне нафароида ки картаи Тинькофф дар кор мешава, шумо метавонед ба канали Ройгон Авиа муроҷиат кунед. Ройгон картаҳои шуморо кушода мекунанд ва ба кадом адресе ки шумода дар кора ба ҳамон адрес бурда шумода мерасонанд картаотонро. Нафароe ки аз Тоҷикистон берунед, аз шумо хоҳиш мекунем ки дар ҳаққи Тоҷикистон даст ба дуо бошед. Чӣ ки шумо мебинед имсол яъне боришот зиёд шид ва бениҳоят селбиёӣ зиёд шидагай. Ба ҳамин хотир мо шумо бояд даст ба дуо бошем дар ҳаққи ватан, то ки ҳамеша дар давлати мо яъне Тоҷикистонда ободӣ боша. Ва ногуфта намонам бародари азиз, классҳои худтонро дариқ надорем, падилитсияро фаромӯш накунем, подписатсия кунед, дастгирӣ кунед ва нафароe ки мехоҳед спонсори канали Ройгон Авиа бошед, номерои картаро мемонам, хоҳ 1 рубл бошад, 10 рубл бошад, 5 рубл бошад,
мехоҳем ки саҳми худтонро барои пешравии канали Ройгон оя бигзорем. Рақамҳои карта дар комментария закрепит карда мешавад ва нафароне ки мехоҳем дар Telegram даромада, яъне нархи чиптоҳоро бубинен, числоҳои дилхоҳи худтонда Telegram мемонам, метавонем бидроем дар Telegram, яъне числаи дилхоҳи худтонро вибрат кунем ва билетҳои худтонро метавонем ки худтон нависен дастрас кунем ё ин ки муроҷиат кунем ба канали Ройгон оя билетҳои шуморо нависта равон мекунем. То дидори оянда, худо нигаҳбони шумо.